در این دنیا کی مهمانه همیشه ما نمیمانه بیا تا قدری هم دانه غنیمت خش دانه دوست سرشتی جان زی آهن نیست همیشه جان در این تن نیست کسی در فکر مردن نیست غنیمت خش دانه دوست از این راه ассалому алайкум дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. иҷада боша пироки мулои макадистам, маҳсулот барои дарунуш: 3 дона тухм, 250 грамм шакар, 100 грамм рӯғани алена, 100 грамм шир дар кӯрай, 400 грамм орд дар кӯраю 18 грамм разир хрител дар кӯрай. тухмора шикаста дар коса меандозем. айболош камтарак намак меандозему. якта андохта венчикати кофтан мегирем. апаҷону хоҳарҷоное ки наворои маро тамошо мекунен, комментариҳои хуб менависен, лайк мемонен, ҳазор раҳмат. ай ҳамаи шумо миннатдорум. чанд рӯз меҳмон доштум дар хонам. ҳавои тоҷикистон хунак шудай. камтар айдими меҳмонҳо даводав кардам, камтар мазам нашудай дӯстони меҳрубон. зодурӯзи духтарҷонам будак. духтарҷони ман 7 солаш будак. худоҷон умраки дароз тияша. худоҷон даи дилаки кӯчакаш чӣ орзу ҳавасе дора, ба орзу ҳавасакош бираса. худоҷон ҳоҷи бибӣ шава. худоҷон нигаҳбони фарзандакои ман боша. худои меҳрубон. зодурӯзи духтарҷон ма калон ҷашн нагирифтем. хай барои хурсандии духтарам камаке пухтупаз кардам. кӯдак мардум чӣ халай торт, салат, ҳамханчиёра дӯст медорад. камаке ай ҳамино пухта мондум. баъди ҳама маҳсулотша андохтанаш, баъд хушрӯ ҳамаша мекобем тайёр кишидак. 2 қошуқ хамира мегирем. кати 1 қошуқ какао якҷоя мекунем барои украшени болош. дадери какао 1 қошуқи дигар ширам меандозем, якҷоя мекунемша. ин иҷада буша хамири пирог тайёр шид. Да лист мерезум, хамири шоколадния да болош мерезим, да гирдакош мерезем. ягон намуд хай ба хоси дили худтон украшение мекунем да. баъди украшат карданаш да дараҷаи 280 градус пирогка мепазем. چشمم داغ هجران تو را شست در این دنیا کی مهمانه همیشه ما نمیمانه بیا تا قدری هم دانه غنیمت خش دانه دوست سرشتی جان زی آهن همیشه جان در این تن نیست. апаҷону хоҳарҷонои ман,
иҷода боша интернет-магазини як хоҳарака ба шумо тавсия медиҳум, ки бо номи Таҳсина дар шаҳри Тула қарор дорад. Туретиски либосҳо, курпачаҳои Мадона, посуда, пастел, поплин, штапел нигиндор ва бенигин мефурӯшад. Ютуб-канал доранд бо номи фарзандҳои Ширинакшон, Асмоа ва Маҳдия. Ютуб-каналшона дар комментария закрепид мекунам. Ин хоҳараки мо доставкаш бепулай падарка барои тамоми шаҳрҳои Россия. Марҳамат кунед духтаро, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен ё группаи силкаи ватсапшона дар комментария закрепид мекунам. Шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳен, марҳамат дурои нарху навора ихчон пурсен. И борошон ай Турсия, Бишкек ва Дубай мебия. Марҳамат кунед дӯстони меҳрубон. Ина иҷа боша пироки ма кардагӣ тайёр шуд. Пироки мулоима ки резонакай. Баъди ай духовка гирифтан камтар хина кишид, баъд дар болош сахарни пудра мекунемша ё мебуремша. Пироки мулоима ки ба маза омадагӣ бад. иҷода боша барои духтарҷон ма торт карда будам. Торта бисквитча пухтам хай, баъди пухтан ба навор кардам. Дар канали ман бисёр торт ҳастай, бисквит ҳастай. Барои ҳамо бисквита навор накардам. Кремуш боша педмола кати сахарни пудра, миксер кати ладзадагӣ. иҷа ки меҳмон ки доштум кам-камакӣ навор кардагим торти кардагимам. Барои пропиткаи торт кофе тайёр кардагӣ будам. Якум қабача пропитка кардаму баъди пропитка карданаш ба креми тайёр кардагима шакидагиум, ай болош банану малина мондагиум. Ҳар се қабача ҳамхе кардагиум яхела. ин иҷа торта хушрӯ карда крем кардам, ҳама ҷоя куша, гирдакушам тунука карда крем кардам. 1 соат дар холодильник мондам. Баъди аз холодильник гирифтан бо ҳама ҷоша як бор дига крем карда ба украшенияи болоша мондам. ин иҷода боша торти ма кардагӣ тайёр шид. Торти ба маззаи мулоимак омадагӣ буд. Меҳмономон тортои 35 овардагӣ буданд. Торти ман ранги тортои ҳавайёшидагӣ буд. Хайр дӯстони меҳрубон, то навори оянда. Худо нигаҳбони мо ва шумо бошад.